дар зиндагӣ аз ҳама чизи муҳим ин аст: якум саломатӣ, дуюм он нақшае ки шумо, яъне ҳадафи шумо ва бояд ки шумо талош кунед. Ба ҳадафатон расидан, яъне шумо мехоҳед ки бизнес кунед, шумо бояд инро биомӯзед. агар шумо мехоҳед ки як ширкат дошта бошед, бояд шумо инро биомӯзед. Чӣ тавр бояд инро омӯхт? Мисол, шумо дар як мағоза муддати 1 сол кор кардед. Шумо дар ин муддат ҳамаи корро омӯхтед. Акнун шумо кори худро мехоҳед оғоз кунед, аммо маблағи шумо кам аст. Шумо бояд сар кунед. Як мисоли оддӣ, шумо як рӯзе ки ҳаво гарм аст, дар шаҳр ё дар деҳа фарқ надорад ки дар куҷое ҳастед, дили шумо яхмос мехоҳад, аммо дар он ҷо шумо яхмос намеёбед. Ин шамси шумост. бале, якум назари атрофиёнро пурсидан. савол диҳед, гӯед ки агар дар ҳамин ҷо як ҷои яхмос мебуд, хуб мешуд. онҳо медонед ки чӣ мегӯянд ба шумо? бале, хуб мешуд. шумо бояд машварат кунед. ба монанди шумо дигар бизнесменҳо ки қабл аз шумо ин корро карданд ё ин ки ҳамин гуна кор мекунанд, оё ба монанди ҳамин кор мекунанд? шумо акнун метавонед ки як яхдон яхмосро бар он ҷо гузоред ва дар аввал ин хуб аст, ҳамин тавр давом додан гиред. шумо бори дигар ки яхмос меоваред, боз изофи об ва мевагӣ ва ҳамин тавр шумо кори худро калон мекунед. шумо дар аввал бинед ки ба 3 ё 4 ҳазор сомон ин корро кардед. шумо метавонед оҳиста даромади калон кунед. танҳо боварӣ кардан бар худатон ин муҳим аст. дӯстон, шумо бар корҳои беҳуда бовар накунед. ба монанди кор ба воситаи интернет, бизнес ба воситаи интернет, шумо бояд дар зиндагӣ ва дар асос ин корро кунед.